як соли дигар дар мавриди он ки гап ҳаст ки шумо гимни клуби футболи Истиқлолро мехонед. оё ин рост аст? бале аллакай жанри репқати аллакай кор карда истодаем ва интизорӣ кашида истодаем ки ҳамин проект тайёр шава ва аллакай гӯш кардан коргарони Истиқлол як роҳат бурдан. ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар барномаи Пари Лайф пешкаши шумо мешавад аз шабакаи Пари Матч дар YouTube ва мо ин навбат меҳмон дорем ва хотиррасон мекунем ки барномаи мо на танҳо бо варзишгарон, масалан бо футболбозон, бо дигар масалан онҳое ки дар соҳаи варзиш машғул ҳастанд, бо шахсиятҳое ки ҳам дар соҳаи фарҳанг ҳастанд, ҳам дар соҳаи овозхонӣ ҳастанд, ба варзиш машғул ҳастанд ва варзишро як пешаи кори худ медонанд, суҳбати анҷом медиҳем. Ва имрӯз меҳмони барномаи мо яке аз онҳое ки имрӯз насли наврасу ҷавон хеле дӯст медоранд, репер аниқтараш бо тахаллуси Карлеон. Хуш омадед ба барномаи мо. Муваффақ бошед. Ман болотар ишора кардам ки мо бо онҳое ки бештар варзишро дӯст медоранд суҳбат мекунем. Шумо яке аз ҳамон нафароне ҳастед ки ба варзиш ҳам машғул ҳастед, ҳам дӯст медоред. Шуғли асосии шумо чӣ аст аслан? аз варзиш дар умум дар ҳаёти шумо шуғли асосии мо ҳамин хип-хоп аст вале футбол ва боз ман велосипедрониро назм мебинам ва аз кӯдакӣ аз синфи сеи чорӣ футболро медонем, футболро назм мебинем, шуғл кардаем. Хуб, аслан ном насаби шумо Азиз Азизов аст. Вале бо тахаллуси Карлеон ҳама мешиносад. Масалан Азиз гӯем ҳеҷ кас намешиносад. Бубинед Карлеон чӣ тавре ки медонем аз як персонажи филм ҳам ҳаст. Ҳамин аз ҳамин ҷо гирифта шудааст тахаллуси шумо ё ягон чизи дигар? Бале, ҳамин филм беҳад ба ман маъқул буд аз давраи мактабӣ ва донишҷӯӣ ва Карлеон на танҳо насаби инсон, ҳамчунин номи қишлоқ аст дар Италия. Бале, номи деҳа аст. аз ҳамин деҳа гирифта шуда Вито Андолини худашро Вито Карлеон гуфтааст. ва ба ҳамин сабаб ки мада сахти баъд маъқул шуда ҳамин маънои ҳамин филм, характерҳои ҳамон актёрро, ба ҳамин хотир ман хостам ки Карлеон икнем ба худам ишора кунам. Ва ин исм бисёр ҷолиб ҳам ҳаст ва муосир ҳам ҳаст. Масалан баъзеҳоро агар баъзеҳо тахаллуси худро масалан Дон Жуан гирифтанд, камтар прикол намояд. Масалан Карлеон комедиянд. Бале. Карлеон маънои шердил дорад бо як маънои дигараш, чунки кор ба забони ҷаҳонӣ ин дил мешавад. Бале. Леона маъноша медонем шердил мешавад. Бале, саломат бошед ва медонем ки байни баъзе аз мухлисон боз як тахаллуси дигар ҳам доред. Шумо бо ҳамин тахаллус шуморо мешунам таға. Ин аслан тахаллуси тоҷикӣ аст. Чаро, аз куҷо пайдо шуд? Ин тахаллус як таърихча дорад. аз даврони кӯдакӣ ман мехостам ки таға бошам, яъне ки медидам ки дӯстои ман апоҳошон кӯдакдор мешаванд, таға мешаванд ва бо сабабе ки дар оилаи мо ҳама бачаи, ҳама шергалай, ба ҳамин хотир ман таға намешидам ва сахт мехостам ки таға шавам ва тахаллус ман таға мондам ки ҳамиам сабаб шид як миқдор одамо, як хеле одамо дар ҳамин кӯчаҳо ҳам ҳатто мебинанд таға мекунанд. Бисёрш таға фахр мекунед аз ин чиз? хушсанд мешам. ҳассосан мешам ки ҳамин як фикри, як андешае ки баён кардем ҳамин уже паҳн шуд. Як сурати шуморо ҳам гӯш кардам бо номи Делет. Удалит, яъне ин чӣ маънӣ дорад? Яъне фикрҳои гузашта ё чизҳои гузаштаро бояд нест кард? Бале, нест нобуд кард. Ин як яъне бисёриҳо мегӯянд ки вақте репер ё сароянда мехонад, бисёр аз зиндагии худаш мехонад. ҳамин маврида мехоҳам сухан кунам. ҳамин бисёри мавзӯъҳо, бисёри трекҳое ки мо мехонем, тақрибан як 60-70% ҳамин нақл таърихи ягон инсон аст, ягон бача ё ки ягон нуқта ки ба мо муроҷиат мекунанд ки ман шумо дар историямо нақл мекунам, шумо ҳамира ягон хел реп карда бихонед. Якчанд трекҳо, ҳатто ҳамин треки Удалитам як бачаак аз Германия заказ карда камера дархост кард. мо ҳамира хондем, то ҳозира ҳама фикр мекунад ки бисёри трекҳо ҳамин историяи май, ки
историяи ман калон нест. шояд бошад ам махфӣ нигоҳ медоред. бале бале буд лаҳзае ки шумо ҳамин таърихи худро яъне историяи худро солои пеш буд озирашта фақат мо ҳамин художникӣ расма мекаша ҳам хеле художникем да. бале вақте пеш аз барнома суҳбат мекардем ман шумо пурсида шудам ки як жанри дигар ҳам батл. бале бале бисёр аслан суханҳои қабеҳ ҳам мегуфтанд ин солҳои пеш ҳам буд таваҷҷӯҳ кардам ман рости гап дигар тамошо накардам. не қабеҳ не қабеҳи хе печида бугем печида бале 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 қабеҳи мақсад рӯйрост не рӯйрост не бале бале печида да. ҳоло ин гуна батлҳо ҳастанд маъруф ҳастанд шумо ҳам кӯчаи ҳаминро гузаштед. бале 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 мактаби мо яке аз мактаби бахуваттарин буд дар ҳамин реп батл саҳнаҳо то ҳозира ҳама медонанд ва як 4 сол мешавад 5 сол мешавад ки бо суханои падар бо суханои якчанд дӯстон советҳои якчанд одамои баақл ҳамира мо бас кардам. бале бисёриҳо ҳам ҷавон ҳастанд шояд андаки синни солшон меравад бас мекунанд. не бас мекунанд лекин ман намегӯям ки чизи безебае як маврид ҳамин чиз ба мо роҳ дод ҳамин чиз ба мо машҳурият пайдо кард як аудитория пайдо кард ёри хча расонда фоидаи хча расонда. бале шумо бешар ба ки пайравӣ мекунед ба чӣ маъно масалан кумиратон ки аст дар соҳаи реп кумиро бисёр ҳастанд бисёр умуман дар ҷаҳон хоҳем 3 таша мегӯм хоҳем 5 таша мегӯм хоҳем 10 таша 3 тои беҳтарин B.I.G. Notarius Ice Cube ва Basta. Basta? бале чаро масалан Snoop Dogg нест Eminem нест ё масалан дигарҳо шояд хислати онҳо тарзи хондани ваёам зуран хай гуфти гапо ҳамин вкуси мо ҳам хеда ҳамин B.I.G. Notarius Ice Cube бале Dr. Dre Basta хай агар 10 та мегуфтед ман 10 та мегуфтам шояд онҳо шомил мешуданд. бале бале ташаккури зиёд ва якчанд солҳои махсус ҳам дорем. хуб бештараш биёед ба соҳаи варзиш ки шумо алоқаманд ҳастед каме суҳбат мекунем. шумо аслан гуфтед футболро бештар дӯст медоред. тарафдори кадом даста ҳастед? аз солҳои 2003-2004 тарафдори клуби Манчестер Юнайтед то ҳоло ва шумо сабр барои ки Манчестер Юнайтед дар ҳолати бисёр бад аст. ҳамаи клубҳо чӣ доранд як гуфти гапо ғалтидану хестан доранд. ғалтидан ба мо ёрдам мекунад. бале воқеан ҳам то соли 2013 вақте сер Алекс Фергюсон буд Манчестер Юнайтед яке аз беҳтаринҳо буд. худи давраи Алекс Фергюсонро агар бубинем аз соли 89 Манчестер Юнайтед як тими хеле ва хеле бузург. ба назари шумо ҳамчун тарафдори асосӣ чӣ боис шуд ки Манчестер ба як ҳолати бениҳоят бад рӯбарӯ гардид? сараввал тренер ва дуюм ҳамон менеҷер меган ҳамон оилаи глезерҳо. бале ҳамон оилаи глезерҳо сабаби калон шудагиянд ки ҳатто Роналдо ҳам ба ҳамин сабаб наистод ки ҳама ҷо кӯҳна ягон чиз навигарӣ нест ранги ҳамон солҳои 2007-8 тренер ва фикр мекунам ҳамон муҳити даста ва клуб худаш ози характер надорад. бале кӣ метавонад Манчестер Юнайтедро наҷот диҳад ба фикри шумо? вақт бале Эрик тен Хаг метавонад? фикр мекунам Эрик тен Хага то моҳи январ аср мекунад асоси озод мекунад бошад чунки натиҷа бисёр бад аст. чанд рӯз пештар ҳам натавонист муқобили Астон Вилла ғалаба кунад. як тренери зурай фикр мекунам хай ба пеш мешавад. шояд дар дастаҳои бузург дар дастаҳое ки обрӯи бештар доранд наметавонанд фаъолият карда. хуб Манчестер Юнайтед гуфтед агар мо худи Манчестер Юнайтедро ҳарф занем сараввал масалан давраи баъд аз соли 2000 ки Манчестер Юнайтед насли хеле хубро гирифт. Бекхем масалан Райан Гиггс Рио Фердинанд Пол Сколс хеле бозингарони зиёд буданд. кадом давра бештар барои шумо писанд аст ва лаҳзае аз ҳама таърихиро ки барои ёди шумо мондааст ё бози Манчестер Юнайтед ё масалан финали ягон мусобиқа? ҳамон финали 2008 сол дар Москва шид Челси бале лужники дашид ҳамон давра мо синфи 8 будем ва як акам бо ҳамроҳи маъмул акаем ки Манчестер Юнайтед амада шинос кардагияи ваям мухлисӣ мекард маам мухлисӣ мекардам. мо дар як ҷоягӣ хостем финала тамошо кунем ва бо сабабе ки финал дар соати 12 шаб буд ва ҳам хешид ки ҳардумона хоб бурд футбол сар ношида ҳардумона хоб бурд хестем тақрибан соатҳои 3-4 буд уже футбола павтор нишон дода истодан. хай ман қатъи акам ҷамъ кардам акам қатъи ман ҷамъ кард ки чӣ бад натонистӣ бедор истода
мавоя гуфтам натонистем Бале. дурис дуда надидем да бале. футбола бо байсар тамошо кардем бигем да як кам таракша тамошо кардем хобмон бурд хестем Байсар бо байсар нав тамошо кардем ки да уҷа хушбахтона анелка натонист зада ҷон тери натонист Бале, зада бале. ва вандерсар гуфти гапо пеналтира гардон вообще рӯзи хушбахтона буд да рӯзи бале, хотирмон буд бале. Ин охирин пирӯзи Манчестер Юнайтед буд дар Лигаи Чемпионҳо. бале метонист як-ду финали дига ҳам гира Махсусан лекин муқобили барселона Барселона. ва пеп гвардиола намуданд моро шумо масалан бисёр аз тарафдорони Манчестер Юнайтед баъди ҳамон финал Барселонаро бад диданд. Дар вуҷуди шумо ҳамин чиз пайдо нашуд. Не, Масалан, агар хато накунам, қариб 70% тӯбро идора мекарда дар ҳамон Бале, рақобат. бале. Кам Манчестер Не, шонс мо дошт. мо баръакс да ҳамун намуди бозикунӣ ҳами Барселона. шогирдои пеп гвардиола кайф мекардем да Бале, як эҳтиром я доред. роҳат мекардем ба ҳамин хотир хеле характери бадбинӣ надоштам бадбинӣ фақат ба ҳамин командое ки клубое ки дар Англия буданд масалан Челси да масалан Ливерпул вақтои пеш вақте кӯдак будем ҳамин Арсенал Сити ӯ вақт вообще наметофт бигем Бале, Сити уман як дастаи миёнаҳол буд. бале бале Бале. наметофт ба ҳамин хотир Челси хай Арсенал Ливерпул ҳамин клубо бадбинӣ мекардам Бале, ба хотири он ки шумо тарафдори Манчестер Юнайтед. бале дигар клубое ки аз дигар давлатҳо буданд Манчестер ҳамаи вайҳоро турмор мекард бале, воқеан ҳам Манчестер Юнайтед беҳтарин буд. Бубинед, даврае ки ҳамин шайхони араб ба футболи Англия намода буданд, бисёр давраи беҳтарин буд. Дастаҳо масалан вақти Абрамович омад Челси бубинед чӣ гуна тим шуд. Худи Арсенал баробари Арсен Венгер. Ман аслан баъд аз Алекс Фергюсон яке аз мураббиёни беҳтарин дар Премер Лига Арсен Венгерро медонам, чунки як даврае ки масалан мураббӣ 25-30 сол фаъолият кунад натиҷаҳо баланд шавад. Ин гуна мураббиён хеле кам ҳастанд. Ҳоло бубинед як сол фаъолият мекунанд, аз вазифа барканор мекунанд. Яъне бисёр хуб буд. Худи Ливерпул баробари Бенитес, Бале, бале. финали Истанбул агар хотиятон бошад чӣ гуна буд бо Милан. Стивен Джерард бале, Стивен Джерард Ва ёш воқеан ҳам буд. бале, яке аз кумирони шояд кумири миллионҳо нафар. бале бале Кумири шумо ки аст дар футбол? кумири мо сараввал Криштиану Роналдо. баъд якчанд игрок ҳаста якчанд бозингаре ки мо ба вай симпатия дорем аз бисёриш аз Манчестер Юнайтед аямо шогирдони соли 90-и Фергюсон Бале. бисёриш ҳамоно буданд Яъне Райан Гиггс, Райан Гиггс Пол Пол Сколс Сколс, Рой Кин Рой Кин, бале. Бекхэм Бекхэм, бале бале. ҳамин бозингарои топи буданд ки мо аз кӯдакӣ тамошо мекардем эҳтиром мекардем роҳат Бале. мекардем дар бозиашон бале, воқеан ҳам давраи хуб буд ва ҳатто Оле Гуннар Сулшер яке аз бозингароне буд ки Бале, аз бале. ҳайати эҳтиётӣ меомад, аз замина гол месад Бале, ҳамеша бале. барои Манчестер Юнайтед. Хуб, гуфтед мухлиси Роналдо ҳастам. Шумо фаъолияти имрӯзаи Криштиану Роналдоро чӣ гуна баҳо медиҳед ҳамчун мухлис? ҳозир як мумкин як аз даврае ки Реалда буд баъд Ювентус рафт баъд Манчестер омадак ман фикр мекунам аямо Реал рафтагиш аллакай вай каме сиз шуда Бале. и бозиҳое ки ҳозир мекунаву гӯё бозӣ мекуна ихе бозиҳо мада маъқул нестанд да ихе ки Бале. гӯё бозӣ мекуна Гӯё бозӣ мекунад. вақт мегзаронад да масалан бале, ё дар вақте ки ба ӯ пас намедиҳанд асабӣ мешавад. Бале. вай легенда як вай бояд Дуруст. асабӣ шава бояд характер нишон диҳад лекин ҳозира бозиҳош мада сахт маъқул нест хай мумкин Не, мухлисои ба ҳар сурат- самимиш сангшапак намура ба ҳар сурат дар ин сину сол ҳоло ҳам бозӣ кардан Бале, ин бале. як хел Аҳсан, масалан аҳсан. бозингарон аллакай сини 33-34 солагӣ кариераи худро анҷом медиҳанд. не аҳсан ба Роналдо бисёри одамои машҳура медонам бисёри одамои муваффаqa медонам ҳатто ай номи худмам гап мезанам ки ай Роналдо ҳамин поколениаи мо поколения гузаштагиҳо як чиз не як чиз ёд гирифтем да бале, ба ҳар сурат шахсият Бале. як шахсияти бисёр фавқулода аст бубинед, аммо нороҳат шудем ба хотири он ки соли гузашта ба Душанбе наомад. бале дав бозӣ ма будам дар бозие ки дар Душанбе бале дав ӯ бозиро мо бозии ки мегем Садио Мане Садио Мане. Бале, бозии Роналдо не бозии бале, Садио ба Мане ҳар сурат дидани Садио Мане ҳам не як ҷода хест аз ҷош хест номша Каф. номша гирифтему ҳамиро барои чӣ Скамейка будем нами трибунаи ки главния ро барои ҳам будем бисёр номша гирифтем ҳама каса номша гирифтем як хест ай ҷош Хест ай ҷош. пештар омад якчанд қадам уже ҳамон боиси хурсандӣ буда хурсандӣ буд ва яъне маълум мешавад Яъне ки бозингари шахс- зур ай. бале, хокисор аст. Вақте ман аз ӯ мусоҳиба мегирифтам соли 2018
ба назди ягон журналист не вақте ман муроҷиат кардам ба назди он яъне шахси бисёр хоксор аст вале ва агар мутаваҷҷеҳ шуда бошед телефонаш он қадар телефони нав ҳам нест дар баъзе ҳолат маълум мешавад ки шахси бисёр заминӣ. Ягон бор дар бозии Роналдо иштирок кардед дар ягон варзишгоҳ? Масалан ҳоло Арабистони Саудӣ он қадар дур нест. Ягон бор нияти рафтану бозии Роналдоро тамошо кардан дар фикри шумо буд? мешавад хай ояндада мумкин агар ай футбол нарава мумкин ягон бози бисёртар бозии Роналдоро тамошо кардан чем ай бозии Роналдоро тамошо кардан мехоҳам бозии МЮ-ро тамошо кунам. Манчестер фарқ надорад дар кадом сатҳае аммо бозида агар 8-0 ам бой бутам аммо як мехоҳам ки як кайфияте ки аммо Олд Траффорда мегзарад мухлисо чӣ мухлисӣ мекунанд мехоҳам дар қатори аммо иштирок кунам чунки орзуи бигем яксолати сола не орзуи 20 сола 15-20 сола. бале бовар дорем ки орзуатон амалӣ мешавад. Хуб соли гузашта мусобиқаи футбол бо номи Медиа Лига буд. Шумо узви дастаи поиз будед агар хато накунам, вале шуморо дар бозиҳо камтар мушоҳида мекардем. бозиҳо аммо худмон кам мерафтем, яъне ки аз байни 6 бозӣ 7 бозӣ 2 бозида мерафтем ба хотире ки ҳам кам бозӣ мекардам ҳам бигем ки чӣ фаҳмам вақт набуд. вақт мумкин вақт набуд аммо хеле чӣ ишид ки кам мерафтам. ва шумо маблағ медоданд аз бале барои бозиатон? дар бораи Медиа Лига чӣ саундтрек кардагӣ будем дар бораи Медиа Лига? бале ҳаминро пурсида будам ки ҳамун гимни Медиа Лигаро шумо хонда будед дар Фарҷом. бале ҳамин мусобиқаро чӣ гуна баҳо медиҳед? Ман соли аввалаш дар назар дорам вақте якум бор ташкил шуд. рости гап ман пеш аз ҳамин Медиа Лига ташкил шудам бисёриҳо мегӯянд ки ин чиз аввал дар дигар давлатҳо шудагия, лекин ман аҳамият намедодам ба сабаби ки намедонистам дар ҳамин чиз ҳаста. фикр кардам ҳамин Тоҷикистонда пайдо шуда чӣ зур шудагия хай ҳамаи ҳамин коре ки саршавӣ шай мақсад ҳамин хе мешава, лекин ба ҳар ҳол хуб. бале хуб ба наздики дар варзишгоҳи марказии Фрунзе бозӣ байни сарояндаҳою хуб бозӣ мегафон бале баргузор шуд. ман шумо дар майдони калон бозӣ кардед. чӣ хеле тасаввурот масалан вақти фазои варзишгоҳи калонро мебинед мушкил нест? мушкил ҳамин кадом моментош мушкила худат офсайд меғалти намедонӣ ҳамин моментош мушкила ва нафасат мегирад то медавид аилаи майдон ба туб намерасед. офарини футболисто бале лекин як кайфияти гарини доштам бозӣ кардан. бале хуб шумо дар як клипатон дар варзишгоҳ суруд хонда будед. варзишгоҳи Поколени Ленин яъне наслҳои Ленин дар варзишгоҳи Ваҳдат. бале шумо чӣ гуна масалан варзишгоҳро интихоб кардед? барои чӣ варзишгоҳи масалан Фрунзе не варзишгоҳи дигар ҷо не варзишгоҳи Ваҳдат? ҳамун трек тайёр шуд, треки Поколени Ленин. мо медонистем ки ҳамин трек мегзарад мухлисои зиёд пайдо мекунад, ба ҳамин хотир оператора ма гирифтем, як 3 сол 4 сол пеш буд. оператора гирифтем, ба Ваҳдат равон шудем, хостем ки дар Ваҳдат ягон кадрои бигем ретро биёвем, ягон ҷои кӯҳна биёвем ки ҳамиҷода дар сари мо омад ки бо даво беҳад хушрӯ буд. як борон буд, як офтоб буд, ҳамин хел чихе ки аз зеб медода бо даво. баъд ҳамун маврид кадоми ҳамиҷа совет дод ки стадион биёравем. стадион рафтем, сараввал моро раҳ надодан. якум хай пурсон шудан шумо ба чӣ кор машғулин, чӣ кор мекунед? хай ваъда додем ки мо хизмат шуморо мекунем. моро ҳамҷа рафтем, мо як соат вақти шуморо мегирем ки ҳамин хешида як соат ҳамҷода сёмка кардем, як ҳамун қалавра хабар гирифтем ба рафтем ҳамҷа ки ин клип гем қариб 2 миллион шудест. бале воқеан ҳам ман вақте дар YouTube дидам инқадар тамошобин воқеан бисёр хуб қабул кардам. ва онҷо шумо исми чанде аз бозингаронро гирифтед? уҷада ма ҳамун кира Месси қати Неймар рафтагем. Месси Неймар. чаро Месси Неймар мақсад? ма дар уҷа гуфтестам ки дар ин бозӣ бозида агар мо набошум ранги Барса бе Месси ва Неймар мешавад, яъне ҳамин бозии рефта, яъне бале шери ката дар стадиони Равшан дар иҷодиёти худ доред? масалан дар бораи ҳамун маълумот медодед? репи ката мо рости гап мехостем дар Дубай сёмка кунем ва ҳамун моментҳо чӣ хеле шид ки чизи моро ғам дод, мо натонистем ба Дубай рафта ва бачаҳоро гирифтем, клуб рафтем, ҳамихе меҳмонӣ рафтем, лекин камерамонро қатъиман бурдем. баъд уҷада ҳамин фикр дар сармон омад ки биё ҳамира клип мекунем байни 2-3 рӯзда
бисёр сёмка кардем, бисёр меҳнат кардем. Дар тамоми ҷойи клуб ҳамин ката-катара бировардем. Бале, яъне шумо мухлиси Равшан ҳастед? Дар Тоҷикистон ман ягон клуби надорам ки сахт мухлисӣ кунам бигем. Чаро? Хай Шояд бозиашон мумкин дили одам дар фақат як клуб ҷо бигирад. Ман фикр мекунам агар ту 10 клуба нағз бинӣ, ту 4 ҳарф мешавӣ. Бале. Дуруст аст. Хуб, дар бораи он ки футболи Тоҷикистон аст имрӯз чӣ назарҳо доред? Пешравии футболи моро. Футболи Тоҷикистон рушд шидеста, беҳад хурсандам. Бисёри футболода мерам. Ҳатто вақте маҷбурӣ меред? Не, маҷбурӣ ягон кор намешавад. Яъне барои завқманд шудан. Барои завқманд. Ҳатто писаром ҳам ду бор бурдам, ҳамон эҳсосоти ҳамонро нигоҳ кардам. Да мехостам эҳсосотшонро нигоҳ кунам. Чиқе ки ман кӯдак будам, мехостам ба ҳамин стадионҳо равон тамошо кунам. Ҳатто дар кӯдакӣ ҳам мерафтем, да, вақте клубда зиндагӣ мекардем. О вақт Равшан набуд, Ансол буд. Бале, Ансол клуб, бале. Ҳамин бигем ки қариб ним кило семичка мегирифтем, мерафтем стадион, ҳамин як моменти интересни буда. Баъд ба ҳамин хотир писаром ҳам бурдам, ҳамин ба наздикӣ бозиши дар Фрунзе тамошо кардан. Ман эҳсосотшонро фақат аҳамият додам. Яъне хурсанд шудан. Бале, роҳат. Бале. Хуб, чанде аз мухлисон дар албатта ё подписчикони Парилайф суол ҳам доданд. Умид Абдуллоев менависанд, барои чӣ сарояндагони тоҷик то ҳол як ҷо ҷамъ шуда маслиҳат накарданд, то ки як сурудӣ беҳтарин тайёр кунанд барои дастгирӣ ва пешрафти варзишгарони Тоҷикистон дар тамоми ҷаҳон? Рости гап гапи бародармон ҳам дуруст, лекин як 4-5 сол пеш ҳамин нисбати ҳамин ҷангварое ки дар UFC иштирок мекунанд, бояд иштирок кунанд дар Тоҷикистон, мо як 10-15 трек кардем, қариб як албом трек кардем ки ҳамаи трекҳо беаҳамият монданд. Ба ҳамин хотир ман фикр кардам ки фақат хума дастгирӣ кунам. Бале, аз худ намонед. И гапам хайр бигем шӯқӣ, лекин оянда да яъне дастгирӣ нашуд ба ҳар сурат. Дастгирӣ як тараф, дастгирӣ дар кор нест, фақат амо аҳамият як внимание да. Бале, диққат бояд. Бале, як диққат бояд. Бале, ин нафар боз менависанд ки барои репер будан илму мухтан зарур аст ё чизи дигар? ҳама тарафа илм омӯхтан, тарбия гирифтан. Масалан, ман метавонам репер шудам? Бале, ҳатман, чӣ мане? Шумо чӣ хислатҳоро талаб мекунад? суханронитон ба қувват, ҳамин суханрониро метавонед шумо дар як варақ нависен, ҳамон суханронитон дар рифма ташкил. Лекин ман масалан баъзе ҳаракатҳои наметавонам. Кадом ҳаракат? Масалан ҳаракатҳое ки реперо мекунанд, мисол ӯ ҳаракатҳо худаш мебиёд? Не, ӯ ҳаракатҳо худаш мебиёд, лекин ва ё бигем аз пеши худ нестанд. ва ё як маъно доранд, як мантиқича доранд. Ҳозир ман агар даст омада кисам монам, ягон чиза хонум, агар ман 32 мисра ё 64 мисра хонум, уже нафас мегирад. Ҳамин даст як ҳамин мусиқида як ёрдам медиҳад ки ҳамин нафас шур барояд. Ташаккур, бисёр ҷолиб. Хуб, ҳар саат як бор кӯшиш мекунем ки репам хонем. Беҳтарин мешавад, беҳтарин. Хуб, Аҳмадҷон менависанд ки кадом намуди варзиш ба шумо зиёдтар махбус аст? Ба ин ҷавоб додед: велосипедронӣ, футбол. Шарт нест, ба фикрам ҷавоб додам. Беҳзод Юсупов менависанд ки бозии FC25 чӣ хел будааст? Ба шумо писанду нақаровардагӣ аст? Бозӣ кардед ягон бор? Бале, як ду бор бозӣ кардам. Бо сабабе ки ман фифаро сахт бозӣ кардан наметавонам, лекин мақсад песда зур бозӣ мекунам. Ва FC25 да бой додам. Бо ҳамин ки да Юсуф Беҳзоди ки ҳозир саволшо додистен. И барои ҳамин савол додааст. Савола ба ман хотир дод, Regard Today. Бозӣ кардем ва ман бой додам бо бигем ки бо шоти шармандавор. Ва вақфӣ набошад чӣ қадар? Лекин песда ман яккара мебурам. Пес пач дорад, ба фикрам барои ҳамин шояд. Не, ман бисёриҳо ҳама хел ҳама кӯдакӣ ҳамин дар назарам ҳамин бозиро мекардем да. фифаро сахт бозӣ наметавонам кардан. Бале, ҳисоби чанд буд? 5-1 будам хебуда. Не, хай ба ҳар сал ҳеҷ гап нест. Як гол ҳам задед. Зато голи шашумо зада натавонист. Баҳодур Дадабуев менависанд ки трекҳои навро кай интизор шавем? Трекҳои нав якчандаш бо клипаш дар дасти Ҷурабек Зоидов, респект истодагиам тайёр шудастанд. Ба қарибӣ як клипи ба қуввати дигар меброяд дар Тоҷикистон ва баъд аз ӯ як клипи ба қуввати дигар дар Хитой ки сёмка кардем. Якташа партофтем, агар шумо дида бошед, якташа партофтем, бо як дигаш ҳамин стили кӯчагие ҳамонша напартофтем. Бисёр ҷои хушуда сёмка кардем.
ба наздикӣ чизои бомбӣ меброям, чизои зур меброям. бале. Хуб, як нафари дигар менависад аз Саудия кадом клуби Тоҷикистонро мухлисӣ мекард? Хай шумо гуфтед. Бале, як чандташда симпатия дорам, хеле сахти бад чӣ надорам, мухлисӣ надорам. Бале. Лекин равшанро мухлисӣ мекунед. Равшан, Дар хона он аст. Истиқлол, ЦСКА Душанбе, ҳамин бисёршон мақсад чӣ Бале, мекунам. ташаккур. Ибра Қурбанов менависанд дар мавсими нави медиалига аз кадом даста бозӣ мекунед? Ман хеле дил ният дорем ки аз дастаи Кефтеми. Кефтеми? Бале, Чаро падарашон Кефтеми? бозӣ кунем. Чунки дар оҷа дӯстонам бисёранд, бозингарои бақувватам бисёранд ва фикр мекунем ки чемпион мешавем. Аҳсан. Чемпион ба назди чемпионон меравад. Билол менависанд ки мухлиси кадом футболбоз ҳастед? Мухлиси Роналду бисёртар. Фаридун, ин Фаридун Сафаров, Фавик инҷа навистааст. Мухлиси Роналду ё Месси навистааст Фавик? Албатта ки Роналду. Роналду. Барон ё Райдер? Ҳар душ. Хушбахтиро дар чӣ мебинед? Хушбахтиро дар солимӣ, дар солимақлӣ, ҳамин чизо дорам. Беҳтарин. Якумин репи хондагият соли чанд буд? Фавик навистааст. Якум реп хондагимон ҳамин репҳое ки ҷиддӣ набуданд, бигем ай давраи кӯчагӣ буданд, ҳамун солҳои 10-11. Бале. Фавик ҳам репер буд агар хато Фавик, бале. Батлам мезад, бигем репер. Тозира реп мехонад. мехонад. Бале. Асҳоб навистааст. Ба ғайр аз реп ягон даромади иловагӣ доред? ҳозирашда надорум, лекин ҳамин рӯз ба рӯз як чизои нав пайдо шудесан, як хоббиҳои нав пайдо шудесан ки фикр мекунам олиам дер нестай ва рӯз ба рӯз мумкин мо ягон хобби дига пайдо кунем ва Репро бас мекунед ё на? албатта ихя мешавад. Сабаб Чунки чи ман аст? фикр мекунам то ахира намерам да эътимодан. Сабаб чи аст? И камта мушкил е да. Масалан, бубинед реперои беҳтарини ҷаҳон синни солшон 45, 50, 55, лекин масалан кори худро идома медиҳанд. Тоҷикистони мо да тугри намегирад. Намешавад. Мақсадо 50 сола шахси 50 сола реп хондестаи ранги доктори Фирвори мегем ки ба филм зеб наметам. Мумкин хай ҳамин ба сурудхониву ба ҳамин намуди сурудхонӣ. Шояд жанри сурудхонитон иваз кунед, шояд масалан масалан хешидест ё эстрада масалан ё фалак ё масалан. Лекин агар чӣ намуди шава нашавад, и дароз давом намекунад. Барсад интихоби шумо аст. Бале. Ва як нафари дигар Муҳаммад менависад, се беҳтарин клуби ҷаҳон ба фикри шумо. Таға. Се клуби беҳтарин. Юнайтед, Реал Мадрид ва Арсенал. Аҳо, беҳтарин. Ташаккур. Беҳтарин. Хуб, як соли дигар дар мавриди он ки гап ҳаст ки шумо гимни клуби футболи Истиқлолро мехонед. Оё ин рост аст? Бале, алакай Яъне бо реп. Бале. Жанри реп қати алакай кор карда истодаем ва интизорӣ кашида истодаем ки ҳамин проект тайёр шава ва алакай гӯш карданд коргарони Истиқлол, як роҳат бурданд. бисёри корҳои мо ҳам хеле ки аяму роҳатбарӣ, аму клиент меган, муштарӣ меган. Муштарӣ. Аяму завис мекуна, агар муштарида маъқул нашава, барои ман маъқул намешавад. Вақте ки мада маъқул шуд, ман бисёр вақт, ман бисёр як бигем ки як кайфият, ман як ҳаваскорона агар ҳам кора кунам, ҳатман маъқул мешавад ба муштари. Маъқул мешавад. Аслан клубҳои футболи мо гимни асосии худро ки масалан вақте масалан бубинед мухлисон дар майдони Реал Мадрид гимни клуба мехонанд ё масалан мухлисони Барселона ё Реал Мадрид чӣ хел одам ба ҳаяҷон меояд. Дар клубҳои мо ин чиз нест ва бошад ки ҳамин клипи шумо ҳамин гуна эҳсосотро барои мухлисон диҳад дар варзишгоҳ вақте масалан бозиҳои Истиқлол баргузор мешавад. Хуб, дар фарҷом ба бинандаҳо, ба онҳое ки моро тамошо доранд чӣ гуфтанӣ ҳастед? дар фарҷом ба шумо муваффақият гуфти гапу барори кор ва ба мухлисон, ба ҳаводорони Паримач, ба ҳаводорони Карлеон гуфтанигам ки ҳамин бачаҳои ёш, ҷавонмардо ва ҷавондухтарое ки бисёртар моро тамошо мекунанд нисбатан ба одамои калонсол, гуфтанигам ки ҳамин чӣ хеле ки шумо гуфтем ба ғайри музика ба чӣ коро машғулӣ, ҳамина гуфтанигам ки ҳамин ҷавонмардое ки ҳозир нав бояд ба худшон ягон хобби гиранд, ба худшон ягон касаба гиранд, гуфтанигам ки ҳатман касаба гирен ва шумо дар як мо чанс кор мекунен, ира шумо фақат интихоб мекунед. Бале, муҳим нест чӣ касаба мегиранд. Бале, шумо фақат интихоб мекунед ки шумо муваффақ мешавед ё не. Бале. Ташаккури зиёд Карлеон ва як тӯҳфаи аз ҷониби Паримач ба шумо аст барои иштирокатон, барои
қабул кардани пешниҳоди мо Зинда барои бошин, иштирок аз дар омад. барномаи Pari Life изҳори сипос мекунем аз номи гурӯҳи эҷодӣ ва ҳатман мо клипи истиқлолро мунтазир мешавем. ҳатман клипҳои навбатии шуморо интизор мешавем ва бовар дорем ки карьераи шумо дар ин соҳа ҷамъбаст намешавад, чӣ тавре ки шумо гуфтед идома мекунад Зинда бошин, зинда. ва фикр мекунам ки бояд репи мо масалан ба як сатҳе барояд ки тамоми ҷомеа масалан хоҳ масалан пир бошад, хоҳ масалан Бале, калонсол бале. бошад, дар як сатҳ қабул кунанд ва мисли дигар жанрҳои хешида мусиқӣ, сарӯз ба бале рост. мисли дигар жанрҳои мусиқӣ масалан фалак, шашмақом ё эстрада бояд қабул шавад. мо орзу Шур, дорем ба шур. шумо муваффақият таманно Раман, мекунем. зинда бошин. саломат Шур бошед дӯстони азиз, ин барномаи Pari Life буд ки бо як репсарои хеле ҳам ҷавону хушсалиқа, нафаре ки дар миёни ҷавонон хеле машҳур аст, суҳбат анҷом додем ҳам дар бораи фаъолият, ҳам дар бораи соҳаи варзиш ва умуман чизе ки Карлеон дӯст медорад. То барномаҳои минваъда сиҳатманду пирӯз бошед. Хайр. Pari, pari.